ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТЖ. Имрӯз 27 январи 2026 сол навори советскиё бачаи азиз, мошинои советский навор кардем, тамошо кунед. Фақат баҳри шумо числаи 26-да Opel'ро навор кардем. Бовар кунед, мардум беҳад зур тамошо кард. Ҳамин советскиёро хоҳиш кардем ки навор кунем. Ана бо далҷи комментарияра жад мекунем. Кадом маркаи мошин дар корай полни навора збор мекунем бачо. баъдан барои қаблии реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, чизе ки барои реклама дорен, дар WhatsApp рӯйи кам метонен. дар WhatsApp муроҷиат бикунед, дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, дига сайтҳо реклама карда фурӯшта мегзорем. дар видеои Саудо ТЖ лайк монен, дар канал подписатсия кунен, фикротона комментария кунен, кадом маркаи мошин дар любителен нависен, худохоҳ мо ҳаракат мекунем, навор карда пешниҳодтон кунем. Видеоро шурӯъ мекунем бачо. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. Дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. Масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. Фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем, мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. Борҳотона роӣ кунем, бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. Ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай, силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба якуми Lada Vaz 2106 фурӯшӣ. Lada Vaz 2106 аст ки солаш 1988. қадр қомат хушрӯ, мордаш фасон, краска тозаҳак, солаш 88, 11000 сум дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. Азиз, сӯзишвориш газ, мотораш 04, коробка механика, 11000 сум нарх, муомилаш қатӣ. рақамҳои 3166 ахири WhatsApp-и соҳиби 06 бачаҳо метавонанд бо далчи маълумотша бигирен. нафароне ки 06 дар любителен, шояд ягон дӯстон, бародаратон любители 06 боша, ҳамира метавонанд рӯй кунед. ҳамин навор дар дӯстон лайк монен, 80% мардум лайкҳоро намегзорен. ҳамин як одам лайк мона, YouTube навора дар 10 нафар дига бо рекомендатсия метад, то мебарад бачаҳо. 80% мардум тарафи дасти чапа нигоҳ кунед, знаки лайк мондагай, медонам бачаҳо ча намондаен. ҳамира монен, далчи навора тамошо кардан гирен. як лайк 10 одам дар ин прора видеора. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Lada Vaz 2107 фурӯшӣ аст ки солаш бошад 2010 сол. дӯстон азиз, солаш 2010 дар Душанбе мега 18000 сум нархаш. номерош номерои российский 18000, бензини холӣ, объёмаш 1.6, коробкаш механика. 07 2010 сол, 18000 сомонӣ. 2107. мотор 1.6 инжектор. мошин қарор дорад мега дар шаҳри Москва. айчот снимат кардагиай, системаи ходовой ҳама нав, мотор ранги соат кор мекунад, тозаи мошин нозада, харидори конкрет нобоша, бо арзон мешавад. иҷак адрес Душанбе гуфтанд, ки дар шаҳри Москва қарор дорад. далши маълумот занг бизанед, дар WhatsApp-шон муроҷиат кунед. ва фикрим танировка ҳам дорад бача азиз. дӯстон азиз, мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Lada Vaz 2110 фурӯшӣ аст ки солаш 1999 выпуск, 2110 дар шаҳри Исфара қарор дорад. мега ки 15000 мегем, краскаи сафед қатӣ. масъалаи сӯзишвориш, фақат бензини холӣ, газ задагӣ нест. объёмаш 1.5, коробка механика, салон тоза, краска тоза, ҳолати хуби техникӣ нахаду, 15000 сум нарх, 99 выпуск,
21 даи фурӯшӣ. рақамҳои телефон 89 88 98 99 ахирша бача азиз. Метавонен далши занг бизанен, масъяка бигиренеш. Бачакое ки любители 21 даен ё ки ягон дӯсту бародаратон любители 21 даҳай, ҳами арзонтарша ёфтем, ҳаракат кем ки пешниҳодтон бикунем. Шояд ки шумо бихарен, шояд ки ягон кас дига амира бигире бачаҳои азиз. Мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Лада ВАЗ 2107 фурӯшӣ ҳастае ки 2003 сол, соли бароиш. мошинча дӯстон дар Душанбе қарор дорад. Сенаш 25000 сомон ай нархаш, газ ва бензин, объем 1.5, коробка механика. 2107 мега 2003 сола, мотор созай, коробка механика, 4 скорса, утилизация ва документ дорад, состояние беҳад хуб ай, конкретно расход кардагиамша мега. Поликову чихоло нав, сиденё сия. хоб балоно боша нав, дискаҳо престиж, калонкаи нав, қатъи мултимедияи нав. дӯстон хулоса мошинда расход кардагиан, чанд қа метавонад расход кардагиан ба нархи арзанда мега дӯстон 24999 сомонӣ. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Лада ВАЗ 2106 фурӯшӣ ҳастае ки солаш боша 1988 дӯстон. Ина кадометонда 06 состояние соз дар корай. ин мошин дар ноҳияи Конибодом қарор дорад. мега ки 28000 мегем. 28000 состояние зур. ҳолати беҳтарин, бензини холӣ, объемаш 1.3, коробка механика. беҳуда занг назанен, илтимос, дар Конибодом қарор дорад. мошин просто зури бадай, беҳад зур кардаги мега мошинчара. расходиш кардем камтар, ака чӣ мегам, мошинчаи маладёжне, чиста пацански автомашина. мегирем бо айрӯи дивизиониё мешавам бачаҳо. 1988 сол, 2106, 28000 сомон. иншоалло муомила дорам. занг зад чах карда бигиренаш. мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Лада ВАЗ приёраи фурӯшӣ ҳастае ки солаш 2007 сол дар шаҳри Панҷакент қарор дорад. приёра 2007 дар Панҷакент, 30000 нарх, фақат бензин, краска тоза, объем 1.6, балону средник, коробка механика. ватсап ахириш 4443 занг занен. салон тоза, приёра дар ҳолати хуб қарор дорад. техосмотр то моҳи март, утилизация дора, балоно нав, музика андроид, задни камера, аккумулятор нав, срочна камтар муомила дора. ҳозираша сита, савдо дар болои капот. мошин дар ноҳияи Панҷакент қарор дора. як кадометон лозимай, занг бизанен, масъяка бигиренаш. лайкотон агзорен, дар канал подписатсия кунен. 80% мардум лайк намонден. ҳамин лайкҳои шумо сабаби болоравии наворои Сауду Теҷа мешавад бачаҳо. ҳаракат кард дастгирӣ кунем, беҳтарин кор мешавад. мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. 2107 Лада ВАЗи фурӯшӣ ҳастае ки солаш 2003. ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархаш 30000 сомонӣ. танировка кардагӣ, ҳолати беҳтаринда қарор дорад. бензини холӣ, объем 1.6, коробкаш механика. дар ватсапшон ахираш 8001 занг бизанед бача азиз. ина кадометон любители 2107 состояние созен, занг зад чах карда бигирен. кадом маркаи мошин дар кортунед, дар таги комментария нависен. баъдан дӯстон телеграм канали Сауду ТВ, Сауду ТВ ҳамун Сауду Теҷа басои азиз. кадометон телеграм доред дар телефонтон, дар поист нависен ки Сауду ТВ мебурора, ҳамин сайти моро мебурора. дар инҷа мошинои арзон, хонаҳои арзон мебарем. айҷа агар ай поист нафтен, силкаш дар таги комментария мондагӣ дорен. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. Лада ВАЗ 2107 фурӯшӣ ахирон ҳастае ки солаш бошад 2007. мошина солаш 2007, худаш 2107 дар Душанбе. нархаш 20000 аз учёт бурордагӣ тайёр, газ ва бензин, объем 1.7, коробка механика. дар ватсапшон далши занг бизанед.
дар ҳолати хуб қарор дорад дӯстон азиз. ҳолати хуби техникиро қарор дорад. хуб монитор дорад, сентр замок, электропакет, алиши вариант ҳастай. маълумоти пурра бо телефон, WhatsApp 6086 ҳуҷҷат надорад дӯстон. 20000 сум 2107 солҳои 2007 занг занед. баъдан дӯстон барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника чизе дорен, дар WhatsApp рӯй кунед. ҳаракат кард додара дастгирӣ кунед. Дар канал подписатсия кунед. дар видео лайк кунед. кадом маркаи мошин дар кора комментария кунед. Зиндаву сарбаланд бошед бачаҳо.